кишти иҷбории пахта, фоидаовар набудани кишти он ва иҷро нашудани нақшаи ҳосили он дар соли 2024 дар нишасти хабарии вазорати кишоварзӣ баҳси доғеро ба бор овард. Қурбон Ҳакимзода вазири кишоварзии Тоҷикистон гуфт, пахта зироати муҳим барои давлати мост ва аз он даст кашидан наметавонем. Пахта ягон вақт зироати зараровар нест. Инро ҳамчун мутахассис, ҳамчун агроном ҳам мегӯям. Агар ҳосилнокӣ баландро таъмин намоем, албатта агар 15 сенер, 16 сенер, 20 сенер гирӣ зарарнок аст. Локи дар ҳолати 80 сенер боло ҳосил ба даст овардан, ӯ албатта. солҳои охир мақомот дар навоҳии пахтакор деҳқононро маҷбур мекунанд ки аз нисф бештари заминҳои худро пахта коранд, аммо вазири кишоварзӣ инро напазируфт. деҳқон озод аст. ман худам дар мисоли вилояти хатлонам наздик 13 сол дар ҳамҷо корро фаъолият кардам, дар сатҳи ноҳия, дар сатҳи вилоя. деҳқонон да истеҳсол мекунанд, дар хонаашон, дар дигарашон захира мекунанд, дар вақти дар муҳлати зарурӣ ба худашон пахтро ба фурӯш мебаронанд. пеши инро ягон кас нагирифтааст. гарчанде ки ман худам фаъолияти 4 сол раиси вилоят кардам, ягон вақт ман пеши ягон нафар ман мегуфтам ки деҳқон озод аст, ба касе мехоҳад, ба куҷое мехоҳад барояда фурӯшад. аммо деҳқонон дар оғози мавсими киштукори соли гузашта шикоят доштанд ки мақомоти маҳаллӣ онҳоро маҷбур мекунанд ки пахта кишт кунанд. деҳқонон далел меоварданд ки аз кишти пахта онҳо зиён мебинанд ё ҳадди ақал фоида ба даст намеоранд. мо унҷо кошта шудем, имрӯз омада моно маҷбур карди содиан ки шумо кишти кардагиро мешиканед, дар ҷои вай пахта мекоред. ҳол он ки ман барои вай 6-7 ҳазор сомон сарф кардем. бар иловаи шикояти деҳқонон ки киштукор ва истеҳсоли пахтаро аз лиҳози иқтисодӣ зараровар медонанд, ниҳодҳои байналмилалӣ низ ба Тоҷикистон тавсия медиҳанд ки аз сиёсати кишти иҷбории он даст кашад. бо ин вуҷуд Тоҷикистон дар соли 2024 натавонист нақшаи истеҳсоли пахтаро иҷро кунад. соли гузашта Тоҷикистон ҳамагӣ 253,2 ҳазор тонна пахта истеҳсол кард ки ба 73,5% нақшаи соли 2023 баробар аст. мақомоти Тоҷикистон мегӯянд пахта маҳсулоти асосии содиротии кишвар аст ва аз сӯи дигар шаҳрвандони зиёдро ба кор таъмин мекунад.